Opel Zafira سال برای 2002 объем моторش 1.6 در قفاش استکلی قدمش простой و قفا دو جای نشست داره مباین در 3 جای نشست 18 جای نشست داره بردارو سوزشوارش گاز و بنزین در تش الکتروپاکت коробкаш механика кондиционер надора 382 пробег мультирул бародаро люк чикор мекуна ака сёйдаш кишошинҷи бародаро зефира нормал састанда балону дар ҳолати хуб қарор дорад люк чикор мекуна ака люк нархаш чанд шид акайра 45 гуфтасиё ҷой мешидагиш то чандтара арзонаш мекунем адака то 40 тара мехоҳам савдош мекунем то 40 тара 41 тара савдош мекунем бародаро хай бо занг занем қатъи соҳиби мошин гап занем ҳамин номеро тамоно мешава аз мо номерош ҳам гирем дар номерои 919 15 15 04 занг занем бародаро худо чӣ хеле ки гуфтам бо муомила кунем Daewoo Nexia бародарони азиз соли барориш 95 сӯзишвориш газу бензин объем моториш 1.6 балони дар ҳолати хуб қарор дорад 14 электропакет рули Opel Astra F задагиам коробкаш механика пробег 232 000 балона на дар ҳолати хубанд нархаш 11000 сомон ҷой мешидагиш хай муомилагар боша марҳамат занг занем дар тараф шофёриш буда истиш маҳкам дар номерои 915 86 38 38 занг занем Opel Caravan сол барориш 1997 газу бензин моториш 1.6 тоза моториш мошинам тоза балони дар ҳолати хуб қарор дорад коробкаш механика кондиционер надорад люк дошта нархи каравана чанд кадан ака ҷой мешидагиш чанд мешава Bo'ladigan aytib bo'la buni. Aytyapti bo'ladigan. ҳар чордари простой дорад электро падомош простой 919 15 15 04 занг занем бародаро нархаш 35 та хай бо занг занем савдо мешуда дар 31 та мега надода мошина Daewoo Nexia сол барориш 1994 объем моториш 1.6 газу бензин истеҳсол куҷо ака кадом давлат а истеҳсол Корея коробкаш механика кондиционер кор намекунад айн байди дигиам бай чӣ нако 14 электропакет 328 000 пробег бародаро як капо чой мекунем балони дар ҳолати хуб қарор дорад газаш нархаш чанд шид ака
Narxış çanşı? 16 ما gösteriyor. Joy meşidagi savdosh chanda? Şurayı 13. 13 ta ay savdo nameşa. Nomero telefonatun agam bزن aka. Ne sadaf? Beka bزن. Ne sadaf? Navadiyak. 91 Saç 68 اینا باردار 13 تا حتما زنگ زنید. اوپل سدان سال باردارش 1995 ابیا موتور 6 سوی گوش مدل میگه هر چوری دارو استیکلو پادونش پراسویان کانسانر داره کار میکنه کاروکاش مکانیکا люк надошта бардоро пробег 427,000 балон нава транзит не бардоро вел транзит номериш дар танаш часбондаги нест дар дуруи мошина нархш ҷои мешинагиш 28000 сомон мегӯяд. ҳач хеле ки гуфтем ягон муомилагар бошад ҳатман занг зен бо муомила кунем бародаро. текта резини чашкаш фарида фикр кадом муш ғалтид мадранги мушаи чашкаш резинаш хай чашкаш пусидаги нест. дар номеро 915 86 38 занг занем бародаро. Opel Duty sol барориш 1999 абё моториш 1.16 балон нав консоне кор мекуна ака? коробкаш механика донери қафу стикли падонш прасой дути хоҳиш карда будем бардорем ва марҳамат дути барои хоҳиш кардаги шумо дути нормали састания састани беҳтарин қарор дорад. мултирулай дедари пеш электропакет коробкаш механика пробеги 360,000 ина потолокаш мошин ягон камбудӣ надорад. ҷои мешидаги нархш чанда? ҳуҷҷаташ солонае? нархш чанд қа савдо мешавад? ахираш 40,000 бардоро 45,000 гуфт. хай ҷои мешидагие ки қати номерош якам қати соҳиби мошин гап зад гуфт ки ҳамин номерош қати ҳам мегӯтемаш бараван 05 S03 40,000 сомон. дар номеро 915 86 38 38 занг занед. Opel Vectra сол барориш 92 балона дар ҳолати хуб қарор доранд. балонаи зимнивуриянд авио моториш 1.6 модул мега соҳиби мошин. ака равшан люкш кор мекунад? ира ручка дара сахттар мекашда ҳуй меша камтар бахши мумкинаш люкш кор мекарда коробкаш механика пробегиш 321,000 нархаш ҷои мешидагиш 13,000 сомони. ягон муомилагар дига бошад хай марҳамат занг занед бардоро. дар номеро 915 86 38 38 занг занед. ин балонш просто дамша автомошин ака? автомошин саломшон расон. дар номеро 915 86 38 38 занг занед.